салом дӯстон, ҳарчанд баъзеҳо ба корномаи Тоттенхем зидди Ман-Сити бовар доштанд ва Арсенал ҳам ба умед буд ки ҳамсояҳо барояшон ёрдам мекунанд, вале чунин нашуд. Тоттенхем аз шаҳриён хол гирифта натавонист ва дар замини хеш шикаст хӯрд. Новобаста аз натиҷаҳои мусбит дар 5 бозии пайҳам дар майдони худ зидди Сити ин навбат аз дасти Тоттенхем чизе наомад. Ин бохти дастаи пастагагул на фақат оби сард тори сари бозингарони Арсенал рехт, балки бари Тоттенхем низ ормониҳоро дар роҳи баромад ба Лигаи Чемпионҳо барбод дод. Чанд сухани гуфтанӣ дар бораи бозии муҳимтарини Премер-лига дорем ва хабарҳои дигар пешниҳоди шумо мешавад. лайки қиматбоҳои худро гузоред. Мо бошем сар мекунем. Манчестер Юнайтед ва Ньюкасл дар мубориза барои ҷои шашум рақиби якдигаранд. Ньюкасл бар МЮ 3 бозӣ пайҳам ғалаба дорад. Кадоме аз ин дастҳо холҳои муҳим ба даст меоранд? Тамошои рақобатро бо 1x ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми 8000 сомонӣ дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. баъди пирӯзии 2-0 зидди Тоттенхем акнун дастаи Гвардиоларо зарур аст ки Вестхемро дар майдони хеш шикаст диҳад ва бо ҳамин дигарбора чемпион мешавад. Як тими лондонии қавӣ ки дар замини хеш ба Арсенал кӯмак карда натавонист, лондониҳои дигари заифтар бошанд, дар сафар зидди Ман-Сити умуман ба чизе расида наметавонанд. баъди дубли Холланд зидди Тоттенхем ва ғалабаи бачаҳои Гвардиола, акнун Ман-Сити бо 88 хол дар зинаи якум буда, Арсенал бо 86 хол дар зинаи дуюм қарор мегирад. Дар даври охирин бошад, агар ягон ҳолати фавқулода рух надиҳад, пас Манчестер Сити бо пирӯзӣ зидди Вестхэм Юнайтед ҳамаро ҷамъбаст мекунад. баъди қаҳрамонаи нави Сити, албатта ки бисёриҳо боз ҳам дастаи шаҳри Манчестерро бо пулдории шайхон айбдор намуда 115 қоидашиканиро далелу дастак мекунанд. Вале Гвардиола ба ин тоифаи одамон посухи дандоншикан дод. Пеп Гвардиола гуфт: "Пештар омили комёбии Манчестер Ситиро дар пул меҷустанд. Пас агар чунин бошад, чаро Манчестер Юнайтед, Челси ва Арсенал кулли ҷоизаҳоро ба даст намеоваранд? Ин дастҳо дар 5 соли ахир бештар аз Манчестер Сити пул масраф карданд, вале дастовардҳое ба мисли тими мо надоранд. Манчестер Юнайтед ва Челси ҳам зиёд пул масраф мекунанд, вале солҳои ахир чизеро ба даст намеоранд. Фикр мекунам комёбии асосии Ман-Сити ин овардани мураббии дуруст аст. Гвардиола нафарест ки ҳама вақт трансферҳои дуруст анҷом медиҳад. Аз ин рӯ Ман-Сити муваффақ аст ва бозингарони бузургеро дар тими хеш муттаҳид кардааст. Агар Гвардиола намебуд, ки медонист ҳоли Сити ин вақти фурсатҳо мумкин бадтар аз МЮ мебуд. қисмати сурхи Манчестер дар ҳолати хароб аст ва Рафаэл Варанро аз даста ҷавоб медодаст. Бозингари фаронсавӣ ки ҳанӯз 3 сол пеш аз Мадрид бар ивази 40 миллион евро омада буд, акнун Манчестер Юнайтедро чун агенти озод тарк мекунад. баъди 3 солу 93 бозӣ ахиран фурсати рафтани Варан ҳам фаро расид. фикр мекунам ҳадафи асосии пулкоркунӣ барои Варан анҷом ёфт ва акнун ӯ ба самти дигар меравад. айни ҳол дар бозор Варани 31 сола 25 миллион нарх дорад ва эҳтимолан метавонад ки ба чемпионати Саудиён ё MLS равад. ин мавсим бошад Варан дар сафи МЮ 21 маротиба ба майдон омаду 1 гол низ ба сама расонид. чӣ тавре барои МЮ мавсим номуваффақона идома мекунад, ҳамин тавре дигар Варан ҳам аз баромади хеш дар сафи ин даста норозӣ аст. хулас ки рафтанҳои Варан аз МЮ на ба хотири ҷамъ ва ғамгинӣ хоҳад буд, балки бо як хушнудӣ сурат мегирад. ӯ ба хиёлам сахт пушаймон аст ки 3 сол пеш ба МЮ омад. имкони ягонаи таскин додани дил барои Варанам ва ҳамдастагонаш ин албатта ки пирӯзӣ дар финали ҷоми Англия бошад. вале ба хиёлам Ман-Сити дар ин финал ба бачаҳои Тенхак шанси бузурги ҷоизагириро нахоҳанд дод. дар фаронса бошад, тақдимкунандагони Тӯби Тиллоии андаке аз виҷдон кор гирифтаниям ва мехоҳанд адолат тантана кунад. маънои гап ин аст ки Левандовски бояд соҳиби Тӯби Тиллоӣ шавад. маҷалаи Френс футбол ҳам имконияти додани Тӯби Тиллоии 2020-ро ба Левандовски баррасӣ мекунад. дар соли 2020 воқеан ҳам ҳамовари полшагӣ ба гирифтани он арзанда буд, вале ба сабабҳои коронавирус ҷоизаро ба касе надоданд. новобаста аз он ки овоздиҳи он вақт доир нашуд, касе шубҳа намекунад ки тӯби он вақтаро Роберт бояд бигирад.
аз рӯи фарзияи диарио спорт дар бораи ин қарори ниҳоӣ то ҳол қабул нашудааст. Аслан бояд ки қарор қабул шавад, зеро вақти тақдими Тӯби Тиллоии на як бору ду бор френс футболро дар беадолативу нобаробарӣ муттаҳам карда буданд. махсусан замоне ки соли 2020 Левандовски Тӯби Тиллоии нагирифта буд, ҳамагон мегуфтанд ки моли ҳалоли полшагиро аз дасташ гирифтанд. хулос ки агар ба Левандовски ин тӯби арзишманд ниҳоят баъди 4 сол тақдим шавад, пас ин маҷала барояш обрӯ ба даст меорад. дорандаи 5 тӯби Тиллоии аз Португалия Роналду бошад, новобаста аз он ки дар сафи Ал-Наср аз кули ҷоизаҳои асосӣ маҳрум шуд, боз мехоҳад бо саудиён шартномаро тамдид намояд. дар бораи мондани Роналду дар Арабистон аллакай навиштанҳоро сар карданд. шартномаи феълии Роналду бо тими Саудӣ тобистони соли 2025 поён меёбад, вале роҳбарияти ин даста мехоҳад онро ба як соли дигар дароз кунад. аз як ҷониб, агар Роналду ҷоизаи зиёд ҳам нагирифта бошад, вале аз рӯи омурҳои инфиродӣ ҳамеша рекордҳо наво мекунад. соли гузашта ӯ беҳтарин нишонзани футбол дониста шуд ва ҳатто аз Мбаппеу Холланд ҳам пеш гузашта буд. ин мавсим бошад Роналду муаллифи 33 голу 10 ассист дар 28 бозӣ буда, дар бозор бошад 15 миллион евро нарх дорад. хулос ки имиҷи футболи Саудӣ ҳам баъди рафтани Роналду 39 сола ба Ал-Наср хеле боло рафт ва шӯҳрату мақоме ки ин бозингар дорад, албатта биёбонро ба гулистон табдил медиҳад. аз ин рӯ тамдидкунии шартнома бо Роналдои дастон бо як эҳтироми хоса ва ба таври рамзӣ сурат хоҳад гирифт. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. мо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гейров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.